духтар аз хона бармегашт. дар дасташ як сумкаи вазнин ва пакети нон буд. ӯ аз деҳа аз назди падару модараш меомад. падару модараш барои ӯ нон ва ширинӣ дар як пакет дода буданд. духтарак дар курси аввали донишгоҳ таҳсил мекард. ба зебогии ӯ тамоми ҳамкурсонаш мафтун шуда буданд. ӯ он шаб раҳгум зада буд, зеро чанд истгоҳ поёнтар аз хобгоҳ аз нақлиёт фаромада раҳи хобгоҳро меҷуст. азбаски аллакай шаб шуда буд, намедонист ба кадом тараф равад. бори вазнин дар дасташ хост аз роҳи зеризаминӣ гузарад. ҳангоме ки дар роҳи зеризаминӣ мерафт, нафаҳмид ки дар он ҷо як гурӯҳ писарон банг зада, арақ хӯрда маст шуда буданд. духтарак ба он ҷо ворид шуд ва тез тез рафтан гирифт. ногаҳон писарҳо чашмашон ба духтари зебои танҳо афтод. ҳар сеи онҳо ба гаппартоӣ ва ҳақорат шурӯъ карданд. зуд духтарро аз се тараф маҳкам карда намегузоштанд равад. писарон дар зебогии ӯ мафтун шуда буданд. духтарак наметавонист аз онҳо халос шавад. ҳар сеи онҳо духтаракро аз ҳар тараф даст мерасониданд ва ба оғӯш мекашиданд. духтар дид ки аз онҳо ҷои халосӣ нест ва онҳо намефаҳманд ки чӣ кор карда истодаанд. чанд бор овозашро баланд карда ба ёрӣ даъват кард, аммо нисфи шаб шуда буд ва ҳеҷ кас овозашро намешунид. ногаҳон яктои онҳо корд бароварда гуфт ки агар як бори дигар овоз баланд кунӣ, қасам мехӯрам ба кор дар ҷигарат мезанам. азбаски ӯ хеле духтари зирак ва боақл буд, зуд фикр кард ва дар ҷояш як ҳилаи хубро ба кор бурд, ки шуморо ҳайрон мекунад. ӯ дид ки ягонтои онҳо ҳуш дар сараш нест ва ҳамаашон маст шудаанд ва ба онҳо гуфт: бачаҳо, ман мебинам ки шумо ҳамаатон бачаи хушрӯ ҳастед. ман ҳам барои шумо ба ин ҷо омадам, ки арӯси ҳамаи шумо бошам. ман дар наздикиҳо хона дорам ва дар он ҷо ягон нафар нест. ҳама каса ба ҳамон ҷо меравем ва то саҳар хурсандӣ мекунем. як нафаре аз писарҳо ба духтар нигоҳ карда мегӯяд: ту чӣ, хаёл мекунӣ ки мо ягон ахмақем? то ними роҳ рафта аз мо гурехтанӣ, ҳа? гуфта дигарҳоро ба ғазаб овард. писарҳо низ ба ғазаб омада ба духтар ҳуҷум карда аллакай либосҳояшро кашиданӣ шуданд. духтар гуфт: бачаҳо, як дақиқа истед. дар байни шумо ана ин писар ба қувват ва хушрӯтар аст. ман мехоҳам ки фақат ҳамин нафар ба ман расад, гуфта яке аз онҳоро ба оғӯш гирифт. писареро ки духтар интихоб кард, фахр карда ба ӯ наздик шуд ва дигарҳоро нагузошт ба духтар наздик шаванд. ӯ худро ба болои духтар ҳаво дод. не ин ҷо не, ақаллан он тарафтар равем ҷон, гуфта писарро ба дигар тарафи истгоҳи зеризаминӣ бурданӣ шуд. писар низ розӣ шуд ва аз дигар рафиқонаш хоҳиш кард ки аз пушти ӯ наоянд. дигар писарҳо розӣ шуданд ва хоҳиш карданд ки ба онҳо низ навбат диҳад. духтар дид ки писар аз дасташ сахт дошта истодааст ва намегузорад равад. дар кунҷи дигари роҳи зеризаминӣ писар ба духтар даст дароз карданро сар кард. духтар гуфт: ҷон, ту мардак нестӣ? хаб кун, бисёр гап назар, ҳозир мардакиамро мебинӣ, ҷавоб дод писар ва либосҳои духтарро бароварданӣ шуд. охир вай ду ҷураи дигарат гуфтанд ки ту ҳиз ҳастӣ ва аз дастат ягон кор намеояд. боз гуфтанд ки ту ба бузу гови ҳамсоя ҳамхобагӣ кардаӣ. ҷон, ман инро аз пеши худам намегӯям. нав вақти омадани ҳардуямон онҳо ин гапҳоро гуфтанд. писар асабаш хароб шуда ба назди рафиқонаш меравад. духтар низ аз фурсат истифода бурда мегурезад. роҳи хобгоҳро ёфта, шабро рӯз мекунад ва саҳар бо ҳамкурсонаш аз он ҷо мегузарад. ҳамкурсонаш мегӯянд: дишаб дар ҳамин роҳи зеризаминӣ се писар бо корд якдигарро захмӣ карда, яктояш дар ҷои ҳодиса ҳалок шудааст. духтар хомӯш аз он ҷо гузашт ва худро ба ҷои он писари кортхӯрдагӣ тасаввур кард. охири қисса.